11-12 ноябри соли 2025 маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар мизбони яке аз чорабиниҳои бонуфуз ва муҳими иқтисодӣ форуми байналмилалии сармоягузории Хатлон Инвест 2025 мегардад. Тақвияти ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, рушди фазои сармоягузорӣ ва ҷалби бештари сармояи мустақими хориҷӣ ба иқтисоди Тоҷикистон, муаррифии маҳсулоти ватанӣ ва дарёфти бозорҳои содиротӣ аз ҳадафҳои асосии форуми байналмилалии сармоягузории Хатлон Инвест 2025 мебошад. Дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Хатлон Инвест 2025 инчунин дар мавзӯи имконияти сармоягузорӣ ва рақамикунонӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар панел гузаронида мешавад. Форуми байналмилалии сармоягузории Хатлон Инвест 2025 бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон баргузор мегардад. интизор меравад ки дар доираи форум байни корхонаю ширкатҳои ватанӣ ва хориҷӣ созишнома ва санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шаванд. Марҳабо ба форуми байналмилалии сармоягузории Хатлон Инвест 2025.